чаро падаратон то ҳол занг назад? оё мушкиле пеш омада бошад? падарам аз маҳбас занг мезанад, аз истироҳатгоҳ мекушад, онҷо навбат бошад. Кӣ медонад ки чӣ қадар маҳбусҳо дар навбат истода беист гап мезананд? барои ҳамин хавотир нашавед. занг мезанад падаратон. алло, Нилгун, салом, чӣ ҳол дорӣ? хубам. Ту чӣ ҳол дорӣ? кӯдакҳо чӣ ҳол доранд? хубам. кӯдакҳоам хубанд. дар барам истоданд. мехоҳӣ бо онҳо суҳбат кунӣ? албатта, гӯширо бидеҳ ки суҳбат кунам. шуморо мепурсад. овозашро баланд кунед. ин чӣ тавр баланд мешавад? падар, падар? салом фарзандонам, чӣ ҳол доред? хуб ҳастед? хубем падар, шумо чӣ ҳол доред? хубам. шуморо сахт ёд кардам. мо ҳам шуморо сахт ёд кардем. рӯзҳои наздик наҷот меёбам. хавотир нашавед. рӯзҳои наздик. аз мо хавотир нашавед. хуб, ба модарат ва ҳасрат соҳиб бош, фаҳмидӣ? онҳоро нигоҳу бин кун. фаҳмидӣ писарам? охир суҳбат мекунем. чаро меравем? падар, мо бояд равем, баъдан бо суҳбат мекунем, майлаш? хайр модар, мо рафтем. ман ҳанӯз хайр нагуфтам. алло, ман гуфтам биё. алло, чӣ шуд? қодир чаро зуд аз назди телефон дур шуд? онҳо рафтанд то ки мо ба ҳузур суҳбат кунем. танҳоӣ? бале. туро сахт ёд кардам. кӯдакҳо ва туро сахт ёд кардам. ман ҳам туро ёд кардам. камол, лаббай. то ҳол туро озор медиҳанд? мушкилӣ нест, хавотир нашав. мушкилӣ нест. онҳо аз ту чӣ мехоста бошанд? охир онҳо... алло? алло, алло, камол. алло, нилгун? алло, алло. алло, лабаяке аҳмад. ҳа, қодир, ман фикр кардам ки ба вазорати молия ариза навистан фоида надорад. дасти ин одамон дароз аст, то онҷо низ мерасад. касе ки ин домро сохта бошад, аён аст ки мустаҳкам кардааст. мо ҳамлаи бояд кунем ки онҳоро ба ҳарос биёрем, ақаллан онҳоро ба андиша водор кунем. баъдан пайдо шудани фурсатро интизор мешавем. ту дар онҷо чӣ кор мекунӣ? ба гумонат моро фиреб мекунӣ? аз паи корат шав. акаи аҳмад, ман бояд телефонро хомӯш кунам. ҳар чӣ шумо гӯед ҳамон, майлаш? панҷ ин на танҳо рақам, балки рамзи панҷбонуи ҳунар дар як саҳна. ҳафтаномаи зан ва мард консерти хотирмонро пешниҳод мекунад. пурҷилотарин, дурахшонтарин ва зеботарин бонувони ҳунар дар як саҳна. як фарзонаи хуршед, ду фирӯза ҳафизова, се ситораи караматулло, чор мино, панҷ бошад мадина. 21
شبهی لاله تویی شبهی خار منم شبهی صبح تویی چون شبانی تار